كرة بتلعب مقطوعة لصالح منتخب طاجيكستان. هجمة العكسية السريعة الآن والمحاولة لجليلو، حطها بالجول. حلوة حلوة، كرة قوية الحقيقة، لاعب متميز أتى بتميز في دخوله في أحداث الشوط الثاني، حتى قوية في مرمى منتخب الكويت الحقيقة. هدف جول جول جول. هجمة عكسية سريعة، تباطؤ في الرجوع والمتابعة بأفضلية أيضا القراءة السريعة لجليلو. وف الإعادة، هدف جميل ومثالي ودخول في مشارف. Бетаҷриба дорад. Биёед як бор бубинем, ки чӣ корро сомон дода метавонад. Зарбаи Эҳсон, ой, як як ата. Ҳамроқулов Нуриддин. Ана ин лаҳзае, ки гуфтем, ки Петр Шегр эҳсоси голзанӣ дорад, табассумҳояш ҳам бесабаб набуданд. Ана ҳамин лаҳза баргашту зарба зад, баргашту мушаххасан зарба зад. Ин корро Эҳсони қашанг анҷом дод. Баъдан Нуриддин Ҳамроқулов зарба зад ва натиҷаро баробар кард. Ана ҳамин ҳолат бисёр ҳам хубу саривақтиву муносиб. Ман қайд кардам, ки аз миёни ҳамаи дарвозабонҳое, ки даъват шуданд ба ҳайати мунтахаби Умон дар ин мусобиқа, таҷрибаи аз ҳама камтар бозӣ кардан дар ҳайати мунтахаб маъзан ҳамин дарвозабон дорад. Эҳсон, боз як партоб, фурсат барои Ваҳдат. Ин дафъа гол аст, ин дафъа дигар ҷои шубҳае нест ва касе наҷот дода наметавонад Умонро. Ҳисоб баробар мешавад 1-1. Ваҳдат Ҳанонов, нафаре ки шояд ки айбдори голи сардаи мо буд, иштибоҳашро бо голи задааш ҷуброн мекунад. 1-1. Бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Партоби Манучер Сафаров аз канори муқобил, Эҳсони Панҷшанбе бо як усули акробатикии зебо дигар бора тӯбро равон мекунад. Манучер ба тӯб мерасад, дар ҳолати нобозӣ нест Ваҳдат Ҳанонов ва оҳиста тӯбро аз паҳлӯи дарвозабон равон месозад, ки ин албатта зарбаи головар аст. Ва медонед чӣ? Паси головар ба номи Манучер Ҷалилов сабт мешавад. Умарбоев, зарбаи ӯ бисёр амолӣ ва гол. Ҳисоб кушода мешавад, бинандагони гиромӣ, дар дақиқаи 13-уми рақобат ва аз вазъияти стандартӣ, ҳамон тавре ки болотар тахмин мекардем, шонси бисёр хубе пайдо мешавад. Парвизҷон Умарбоев дар сатҳи олитарин. Аз ин мухлисони мо ҳам барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва ҳатман дар ҷараёни рақобати имрӯза дастгирии онҳо ба футболбозони кишвар рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. Бори дигар мебинем, аз болои девори дифоӣ бисёр ҳам оли тӯбро гузаронид ва баъдан бубинед, дарвозабон бо вуҷуди ҷаҳиши худ ба тӯб расидан наметавонад. Ҳам суръати зарба ва ҳам дақиқнокии зарбаи Парвизҷон Умар. Let's have a look at the highlights then from this match, and this was the opener very early on, 6 minutes in. Muhammadjon Rahimov with the third goal for his country, the first on the night. Yeah, poor marking aside, but what a finish from Rahimov. Took it on the full volley and that bounce, of course, beats everyone along the way to the far corner. And Tajikistan will go on and get their second goal. A swift counter-attacking move, well finished off by Vahdat Kahanov to make it 2-0. Yeah, this was a classy finish from the right back. You wouldn't think he was a right back the way he finished this one off. Receiving the ball out wide on the right and then going past. And Huijsen there, beautiful finish with his left foot. Now Kanonov sealing things up. Aziz Boev Muhammad Ali picking up an assist with their pass into Kanonov. Really well done. Showed good composure just to sit down Christopher Van Huizen. Kept his cool, found a way past Hassan Sani to make it two. Ҳисобро доштанд ва ниҳоятан дар дақиқаи 44-ум ҳамлагари ҷавони тими миллӣ Рустам Соиров баъд аз як зарба ба кунҷи поёнии дарвоза гол ба самар расониду ҳамин гуна Тоҷикистон дар ин вохӯрии муҳим ба пеш баромад. Дар тибаи дуюм бо зарбаи худ хати дарвозаи якачини Малайзияро рахна бисозад ва ҳамин тавр ҳисобро тағйир бидиҳад. Дар ниҳоят мунтахаби Тоҷикистон барандаи ҷоми Мердеке дар соли 2023 гардид. Голҳои ба самар расонидаи Рустам Соиров ва Шаҳром Самиев Тоҷикистонро дар ин вохӯрии ниҳоӣ барандаи ҷом гардонид. Манучер Сафаров, Шаҳром Самиев, гузариш аз як нафар, партоб ба Эҳсони Панҷшанбе, идомаи ҳамлаи футболбозони мо, Парвизҷон Умарбоев, имконият барои задани гол ва гол! Шаҳром Самиев! Гол! Дақиқаи 89-уми бозӣ, бинандаи азиз, футболбозони тоҷик ба задани гол даст меёбанд муқобили тими Урдун. Воқеан ҳам як ҳамлаи хеле хуб буд аз сӯи футболбозони мо ва махсусан худи Шаҳром Самиев. Аввалин ҳамлаи Шаҳром Самиев ва аввалин гол. Воқеан ҳам тағйироти Петр Шегр дар бозии имрӯза натиҷа дод. Шурӯъ ғавғои мухлисон ҳадду канор надорад, зеро ин поёни рақобат аст ва мо умедвор ҳастем, ки барои чанд дақиқаи дигар футболбозони тоҷик дар хати дифоъ хубтар бозӣ мекунанд. Биёед бори дигар ба лаҳзаи такрор таваҷҷӯҳ мекунем. Партоби Шаҳром ба Эҳсони Панҷшанбе, ирсоли тӯб ба Парвизҷон Умарбоев, партоб ба Алишер Ҷалилов. Ҳеҷ ҷо офсайд нест. Зарбаи Алишер дарвозабон пар мегардонад ва Шаҳром Самиев бо як маҳорати баланд тӯбро ба дарвозаи Урдун равон мекунад. Воқеан аҳсан гуфт ба футболбозон, ки як комбинатсияи хеле хуберо дар назди дарвозаи Урдун анҷом доданд ва муваффақ шуданд. Ва махсусан Парвиз ро пайдо кунад. Ҳуҷуми бозигарони мо пас ба канор имконият метавонад пайдо шавад. Ирсоли хуб, Алишер Ҷалилов бояд кӯшиш бинамояд. Рустам Соиров паси навбати ба ақиб, зарба ба тарафи дарвоза ва имконият, як зарбаи дигар, гол! Аҳмадони Камолов, дӯстони арҷманд, ба задани гол даст меёбад. Мухлисони тоҷик, тавре гуфтем, дар варзишгоҳ ҳастанд. Ҳисоби рақобат кушода мешавад. Аҳмадони Камолов пас аз як ҳуҷуми бисёрам хуби мо зарбаи нишонрас, мехкӯб ва барқосо мезанаду дастаи моро ба пеш мебарорад. 1-0 мо пешсаф мешавем, дӯстони азиз. Биёед бори дигар мутаваҷҷеҳ шавем. Сараввал Парвизҷон Умарбоев ин зарбаро иҷро кард, ки зарбаи задаи ӯ ба сутуни дарвоза расид, баъд аз он ки дарвозабон ҳам ба тӯб каме расид ва пас он дар баргашти тӯб бозигари мо қарор дошт. Ҳамадони Камолов зарба зад ва дигар ин зарбаро ягон дарвозабон бартараф кардан натавонист. Ду дифоъгар ҳам дар пеши ӯ буданд, вале Ҳамадони Камолов пешдастӣ кард ва тавонист зарбаи бисёрам нишонрасе бизанад. Ҳисоби рақобат ҳамакнун, дӯстони арҷманд, дар ҳамин фурсат 0-1 ба пешсаф ҳастанд. Бозиро хеле хуб ором кардан метавонанд. Айни замон ба ҳуҷум мегузарем. Фурсати хуб, Рустам Соиров бо тӯб, зарбаю ба тарафи дарвоза, гол! Ҳисоби рақобат акнун, дӯстони арҷманд, 0-2 мегардад. Зарбаи навбатӣ, зарбаи бисёр барқосо ва мухлисон инҷо аз ин бозӣ покистониҳо хеле нигарон ҳастанд. Мухлисони мо бошанд аз бозии футболбозонамон хеле ва хеле хурсанд. Бинед, ки чӣ гуна аз ҳамин фосила зарба мезанад Рустам Соиров. Дарвозабон акнун ин навбат натавонист мавқеи дуруст бигирад. Мутаваҷҷеҳ мешавем, воқеан ҳам зарбаи хуб ва бинед, ки зарба ҳангоми наздик шудан ба дарвозабон ба замин ҳам расид ва маз ҳамин ҳолат метавонист Юсуф буд дарвоза ба наздикии ҷаримагоҳ. Алишер Ҷалилов дар дохили ҷаримагоҳ як нафарро фиреб медиҳад. Паси хуб ё бақи Парвиз Умарбоев, зарба, голасо, галисимо, галадо! Ин Тоҷикистон ва Покистон нестанд, инҳо Бразилия ва Аргентина ҳастанд. Чӣ гуна голҳои зебо дар рақобати имрӯза! Парвизҷон Умарбоев бо пои чап зарбаи қавӣ ва беҳтарини олию ҳисоби рақобат 3-1 мешавад. Мутаваҷҷеҳ мешавем бори дигар. Тӯбро қабул мекунад, ҳеҷ кас дар назди ӯ нест. Метавонист ҳатто чойи кабудро нӯши ҷон кунад ва баъдан зарба бизанад. Таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ба гӯшаи болои дарвоза. Ин гол беҳтар ва зеботар аз голи Рашис буд. Аз он голе ки тӯб дар ихтиёри бозигарони мост. Парвизҷон Умарбоев пасю ба канори чап хеле хуб мерасад. Ҳамла идома дорад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Партоби навбатӣ, зарба ва гол! Эҳсони Панҷшанбе ба задани голи чорум мушарраф мегардад ва ҳисоби рақобат афзу мегардад ба нафъи футболбозони мо. 4 гол дар як қисми рақобат. Бисёр ҳам имконияти хуб инҷо фароҳам омад барои бозигарони мо ва тавонист сараввал Алишер паси хуб бидиҳад. Метавонем мутаваҷҷеҳ шавем бори дигар ва Эҳсон аз ҳамин мавқеъ зарба зад. Бинед ки ӯ мавқеи дарвозабонро баҳо гузошт, мушоҳида кард, ки кунҷи дури дарвоза холӣ аст ва оҳистак тӯбро ба ҳамон кунҷ равон кард. Ҳисоби рақобат акнун, дӯстони арҷманд, ба нафъи мунтахаби Тоҷикистон дар рақобат бо Покистон дар майдони худи Покистон 4-1 мешавад ва ин танҳо қисми якуми дидор аст. ये उमर बायोव एक दफा फिर 10 नंबर के खिलाड़ी उनके साथ मौजूद थे। ये 17 नंबर के पंचम्बे की बड़ी अच्छी स्क्रू बॉल थी और शाहरोम वहां पे मौजूद थे। जी बिल्कुल, इस आखिरी गोल में थोड़ा सा ऑफ साइड का एलिमेंट नजर। दुनिया में इस वक्त क्वालिफाइंग राउंड्स जारी हैं। पाकिस्तान ने अपने 2 मैचेस खेल लिए हैं, एक सऊदी अरेबिया के साथ और एक आज ताजिकिस्तान के साथ। अभी मजीद पाकिस्तान के